фирӯза абдуллоева сокини шаҳри кӯлоб ба маъмурияти фабрикаи либосдӯзии маҳаллии кооператор бо як дархости аҷибе муроҷиат кард. ба ӯ чеки либоси мактабӣ лозим аст ки гӯё аз онҳо харида бошад. ба гуфтаи ин зан, дар мактабе ки фарзандаш дар он таҳсил мекунад, онҳо исрор меварзанд ки либоси мактабӣ истеҳсол кардаи корхонаи маҳаллӣ бихаранд, ки ин бояд бо овардани чеки харид тасдиқ шавад, вагарна санадҳои кӯдак қабул намешавад. имкониятҳои ман маҳдуданд. ба наздикӣ аз дӯстон қарз гирифтам. агар аз корхонаи дӯзандагӣ харид кунам, танҳо як юбкаи мактабӣ 160-170 сомонӣ арзиш дорад. ман ин қадар маблағ надорам, мегӯяд зан. корхонаи дӯзандагӣ дархости ин занро рад кард, зеро ӯ барои 2 фарзандаш аз бозор либоси мактабӣ харидааст, хабар дод Озодӣ. аз замони тасвиби қонун дар бораи либоси ягонаи мактабӣ дар соли 2007, волидайни хонандагони тоҷик дар оғози соли хониш ҳар дафъа бо мушкилоти молиявӣ рӯбарӯ мешаванд. қаблан агар дар бозорҳо харидани либоси мактабӣ як стандарти муайян имконпазир мебуд, ҳоло беш аз 10 сол аст ки маъмурияти мактабҳо талаб доранд ки либоси ягонаро аз баъзе истеҳсолкунандагони ватанӣ харидорӣ кунанд. як сокини пойтахт ба шарти ифшо нашудани номаш ба таҳририяти хабарҳо гуфт, ки дар душанбе тамоми чунин корхонаҳои дӯзандагӣ бо мансабдорон иртибот доранд, ки баъзеашон мустақиман ба писарону ҷияни мансабдорон ва ё хешовандони дигар мансабдорон тааллуқ доранд ва баъзеи дигар танҳо розӣ шуданд ки як қисми муайяни фоидаро бидиҳанд. сифати дӯхташудаи мавод ба нархи либос мувофиқат намекунад, дар ҳоле ки дар бозорҳои кишвар бо ҳамин нарх метавон либоси мактабиро бо сифати хеле беҳтар харидорӣ намуд. справка чек гирем биёрен, чек бигир.